ассалому алайкум тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали мо. дӯстони азиз, имрӯза навори мо мешавад аз бозори Корвон, тарафи Тиллобозор, 12-ум дарвоза, магазини рақами 61. Магазини калонаям 12-ум дарвоза да. Анамихе абаяҳои куртои беҳад фасон омадагай. Ма видео карда шумода нишон метиҳем. Метавонед то охири навора тамошо кунен. Моделдаям нишон метиҳем. Чӣ хеда намеиста. Шумо метавонед интихоб кунен. Ино доставка надоранд. Фақат адресоша ма мемонам. Ина суроғаша пира гуфтумтона. Омада аз ами худи дукон харидорӣ кунен. Дӯстони азиз, аз анамин намуд материало ира халадог мегана. Аз ино порсол мо бисёр нишон медодем. Баъд имсол бо новинка омад. Нағз харидорӣ карда будан. Муштариҳо хушрӯ интихоб мекардан. Марҳамат, чанд моделиш ҳозир омадай. Нархшон 350 сомон. Размер аз 46 то 58. Не, чанд ранг дора. Метавонед интихоб кунен. ина рангошона ҳозир ма шумода хе нишон метиҳем. Бинед, сиёҳ дора. Бо чӣ ранг ҳастай? Ҳамаш ҳами размерош ҳаста? нигоҳ кунен. Розвиш. Аҷоибот. Хушрӯ. Материалш халадок. И гарм намегира. Сангои анамихе Сваровски дора. И обдаям намедромадай. Не зарче бинед чӣ хушрӯ духтарако дер накунен. Ҳозир ки бори нав омадагай ҳамаш размер доранд. Метавонед омада харидорӣ кунен. Аҷоибак фасон. Чанд ранг дошта диден? Ана ин сабзшам нағз. Гулошунам. Аҷоиб узорош. Сериям дорада. аз дигар рангошам шумода нишон метиҳам. Ина нигоҳ кунен. Ана ин рангам ҳастай коричневый. Тамом? Ка ранг дора. 6 ранг ҳаст. баъд сабзу коралловишам ҳаста. хулоса анамино ҳамаш новинкаян. шумо дер накунен. ҳозир размеротона меёвед. барое ки бори новинка омадагиай. ина ҳозир бо дигар моделора ма шумода нишон метиҳем. 350 сомонай ҳами як куртаи тайёрш. дариҷа анаи двойко бо омадагӣ ҳаст духтаро беҳад двойкои фасон дар хотир дошта бошед. аз ин пеш 3 ранг омадагӣ буд. ҳозир бо чанд ранги дигараш омадай. нархаш 800 сомон. саб букаки хушрӯванд. ҳамроҳи шарфҳошонанд. бори дубайая. аҷоибот. ина нигоҳ кунед материалош хушрӯве ҳаст ки саб букакан. на шарфош. размерош чӣ хелай? размеро аз 52 то 60 ҳастай. на духтарако беҳад кушоди хушрӯ духтагиай. солнышка. дер накунен. 800 сомон. двойка. и двойко нигоҳ кунед ранги сафедаш ҳастай. бисёр хушрӯ. марҳамат ира ҳоҷаҳоям бигиранд. аҷоибот. ҳамроҳи шарфаш. материалаш да гап нест. материали тобистона. хушрӯ. баъд духчам аҷоиб духтагай фасонош. хушмандо метавонед дархост кунен. ҳамроҳи шарфшай. ҳозир ма шумода бо аз наздик нишон метиҳем шарфшам. ина нигоҳ кунен. шарфакаш намхеле мулоимакай. хулоса иам 800 сомонай. метавонед омада аз наздик бинен. ана ин ранга духтаро бештар ҳозир харидорӣ карда истодан. бисёр ранги хушрӯ. ида бинед аз ин рангам омадагӣ ҳастай. аз анами моделе ки ҳозир мо шумода нишон додастем. иам 800 сомонай. нигоҳ кунед шарфшкатяй. 800 сомон. хушрӯван саб букакан. аҷоиботан. марҳамат бо аз наздик биёен бинед. хоҳишмандо метавонед бо хушрӯтарак пӯшен. ҳама тарафа баъдан интихоб карда харидорӣ намоен. ҳозир ҷада бо я ранг дигашам машмода нишон метиҳем. сиёҳ дора бо духтаракое ки ранги сиёҳ мехоҳанд. марҳамат ранги сиёҳшам дора. баъд бо чӣ ранг дорад? кабуд дорад. баъд
вай дора талхабаргам дора сабзи талхабаргам ҳастай духтарако метавонед ки аз ваям интихоб кунед рангошон бисёр рангои хушрӯ ина талхабарг ҳамаш фасонанд бовар кунед аз наздик аҷоиботанд бо касоне ки хоҳишманданд бо худтон омада хушрӯ када бинед дӯстони азиз дар ин ҷо бошад ана ин моделам ҳастай аз и чанд рангай материали и бошад лёнай марҳамат инам хел шарфакошонам хелияй диден материалуш лён иям ам хе кишотаки хушрӯ духтагиай ранги вай неким солнышка нест и двойкая и двойкая тройкая шарф дора кирта ва ҳамхе абая аз ин чанд ранг ҳаст марҳамат рангоша бинед нархшамо нархая 800 сомонай нархаш нигоҳ кунед кабуд дора розви сиё сафед тройко материалш хушрӯвай бо биёед аз наздик як маротиба бинед боварӣ дорум ки писандтон мегардад ҳамашон анамхе оригинало анамхе знак дора гуфтан нигоҳ кунед эмблемош ҳамаш ҳастай оханак дора хулоса ин буд навори имрӯзаи мо аз бозори Корвон тарафи Тиллобозор 12 дарвоза магазини рақами 61 боқӣ саломат бошед хайр